супер аксияи беҳтарин аст 120 ватта. салому алайкум дӯстони азиз, дар ин ҷо 4 намуд солнечни прожекторҳоро супер аксия кардем. дар ин ҷо даруни хона назди ҳавлӣ барои кӯча маҳаллаҳо беҳад чизи нағз аст. дар ин ҷо 40 ватта 120 сомон буд, 110 сомон кардем. бо даставкаш 3,5 метр сим дорад. панелша болои криша монад. ина дар даруни хона монда истифода баред мешавад. пулт, батарея, хамод ҳамаш ҳаст дӯстони азиз. ва дар ин ҷо 60 ватта ҳаст, инам 3,5 метр сим панел. прожекторро назди ҳавлӣ монда бемалол истифода баред мешавад. 60 ватта нархаш 150 сомон бемалол истифода баред мешавад. то сара худохат равшанӣ мекунад. ва дар ин ҷо дӯстони азиз супер аксияи беҳтарин аст 120 ватта датчик движенадор 270 сомон бо даставкаш. дӯстони азиз, шумо ина харид карда бемалол назди дарвозаҳо барои маҳаллаҳо монед истифода баред мешавад. пушташ панел ҳаст. шабона автоматики худаш гиро мешавад. рӯзона шавад худаш автоматики мемурад. шабона то сара бемалол истифода мебаред. назаш омадед далнӣ мешавад, гузашта рафтед ближнӣ мешавад. дӯстони азиз, пултам дорад, шумо бемалол пулт қатъи истифода баредам мешавад. нархаш 270 сомон 120 ватт мешавад. ва дар ин ҷо дигар намуд ҳаст, ин 200 ватта мешавад. дӯстони азиз, стойка, поча, панел тамошо кунед чӣ хел ино пултам дорад. пулт қатъиан бемалол истифода баред мешавад. ина 200 ватт нархаш 370 сомон бо даставкаш. дӯстони азиз, территорияи хатлон ин 200 ватт мешавад. дӯстони азиз, шабона худаш гиро мешавад, рӯзонашид автоматик худаш мемурад. панелаш ҳаст, шумо кадом тараф ба палежинаш лозим бошад то дода бемалол туғрӣ кунед мешавад. дӯстони азиз, ҳамин видеоро барои группаҳо, барои маҳаллаҳо поделиста карда монед. касоне ки ба даркор бошад, рақамҳо дар рӯи экран ҳаст, бемалол занг зад муроҷиат кунед. территорияи хатлон худохат даставкаш ройгон мешавад. дӯстони азиз, душанбе, шаҳри бохтар, айнсун калхозобод, гулистон, тоширобод, кӯлов, восед, данғара, айнсун бошад қабадиён, қумсангир, ҷайхон, шаҳри туз, ишбексаттор, ҷиникул ва айнсун ноҳияи ҷайхун 5. хулас дар кор бошад худохат то хуҷандам равон мекунем. дӯстони азиз, агар бисёртар харид кардам то хуҷандам иншоалло равон мекунем. дӯстони азиз, ҳамин видеоро максимални поделиста кунед. касоне ки видео маъқул шида боша якта лайкора фуромӯш накунед. ҳамин видеоро касоне ки ман хеле солнечни прожекторҳо лозим бошад, ҳамин видеоро поделиста карда монед. саломат бошед дӯстони азиз.